ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали ютуби Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, мардуми хонахар. имрӯз 10 марти соли 2025 солай шумо бошед дар канали Саудо ТВ қарор доред. дӯстони азиз, имрӯза наварда 9 хона астай тоқи тамошо кунед ва дӯстон барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. агар шумо дорои замин, мошин, хона, квартира ягон техника аппарат бошед, агар дар WhatsApp мо суратоша ҳамроҳи маълумоташ роӣ кунед, наварои баъдна дар YouTube, TikTok, Instagram рекламаш карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавем иншоалло. дӯстони азиз, имрӯза наварда 9 хона аз Восе ҳам астай, аз Кӯлоб ҳам астай, аз Душанбе ҳам астай, аз ноҳияи Рӯдакӣ ҳам астай, аз шаҳри Ваҳдат ҳам астай. хулас қариб ки аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон хонаҳоро набор кардем. фақат навора то охир адресҳоро гӯш кунед. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ наварда лайкҳоро монед. ҳамин лайкҳои шумо чӣ қадар зиёд боша, хонаҳо иншоалло шансҳои саудошо бисёр пайдо мекунанд. дар канал подписа сакунед, навора мо сар мекунем. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, ба шумо грузопировски Акаи Нозима тавсия метавем ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Тоҷикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. ва дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшии мурзамон. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар шаҳри Бохтар, деҳаи Янгиюлла қарор дорад. замини нав 5 дар хона ва 8 сотих замин масоҳат дорад. дӯстони азиз, хона бо тамоми санъат, бо тамоми шароитҳои хуби замонавӣ кардагӣ. фақат адресҳоро гӯш кунед ака. рақамҳои дастии WhatsApp-шам мегзорем дар рӯи экран, баъдан занг занед. 5 дар хона, ҳамашон ремонт кардагӣ, ҳавли стяжка кардагӣ, чойлови ангури фасон кардагӣ, баня, ҳоҷатхона, кухни ҳамаш астаи. 5 хона ҳамаш ремонтош қатӣ. 2 калидор, магазинам дора мега хонамон. дар пушти хона магазине, ҳамин хона магазин дора. агар хоҳен боз савдоам мекунен. оғили буқапарварӣ дора. кондисионер 2 термикс 2 мебел, кухни, мошинаи ҷомашӯбӣ, духовка дора. мебелҳои хулас тамоми шароитҳо. 2 баня, якта беруна, якта даруна. оғилхонаи буқакуниам ҳастай. занг занед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Кӯлоб, дар деҳаи дар қишлоқи Тиллоӣ. ваҳ бача нигоҳ кунед чӣ хел ҷо будааст. дар деҳаи Тиллоӣ. дорои 3 комната, масоҳати 10 сотих замини калон, Кӯлоб маҳаллаи Тиллоӣ. хоб хона дар қишлоқи Тиллоӣ будааст. дар болои ҳавзҳо ҷойгир ҳастай. об свет дора. ремонт бад нестай. хишро ҳаҳкак ремонтам кардагиай. касоне ки мехара даромада зиндагӣ мекунад. 170,000 сомон нархи хона. маълумоти бештар дар рақамҳои 9292 метавонед занг бизанед, боз маълумоти бештарша бигиред. хоб лайкҳоро монед, видеора максимални по-братски дастгирӣ кунед. нафарое ки ҳамун территорияҳое ки хона навор мекунем хонахар бошанд, WhatsApp-ошон роҳ кунед ё канала падилитса кунед. бо иншоалло беҳтарин кор мешавад. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роҳим карданд ки дар шаҳри Турсунзода, дар Регари Пешина. дома бинен ҳамин ҳолат қарор дорад. доми 9 этажа. хона бошад дар 7 этаж. масоҳат 67 метри квадратӣ. як хонага мекунен, ду хонагаш мекунен, чанд хонагае мекунен. марамат. нархшам зур. ин хона кредит мешавад, яъне ҷои хуб.
манзили созмакони беҳтарин конкретно харидору занг занен. масъя мекунем. 1 сол пас мега сохтмон буд мешавад, далчи иҷозати ремонт дода мешавад. баъдан нафаре ки мехарен ремонтона мекунен. 235,000 сомонӣ ба ҳамин ҳолат савдо мешавад. масоатшам фикр мекунем ки пашти 70 метри квадратияи духонага ҳам кунем. фикр мекунем ки мешавад дӯстон 67 квадрат метр ду хонаи калон. 235 та муомилаи созура марамат занг занед. хонаҳотон ранги ҳами яккамо видеонавори фасон када роӣ кунен, адресора хушука роӣ кунен. ҳамун нафарои ки хона роӣ мекунен нархотона як нархҳои соз монен ва иншоалло савдо мешавад. дӯстон азиз, мисол баъзе ҳаста ки ҳамин хона савдо мешавад, намешавад, чӣ хеле кунем, чӣ хеле накунем. ҳамин нархотона соз монен, иншоалло вай савдо мешавад. ин хонаи чорумае. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 3 ҳуҷрага масоати 6 сотиқ замин, шаҳри ваҳдат, ҷамоати Симиганҷда қарор дорад. азиз, хоб нархи соз. хонаи фурӯшӣ ҷамоати деҳоти Симиганҷ, деҳаи арбоби хоб Панҷиконда қарор дорад. иборат аз 3 дархона бо ҳама шароит барои зиндагӣ кардан, бо хишти пухта, хона бардошта шудагӣ, 6.2 сотиқ замин, водопровод гузарондагӣ, свет ҳаст. хона ҳамин ҳолат. ин бари хона шикатур кардагӣ, даруношон ремонти хушрук кардагӣ, дарои зур часпондагӣ, нархи соз кардагӣ 300,000 сомонӣ. термикса бинен. дар 300,000 метавонед ҳамҷара дӯстон бихаренш. марамат маъқул боша ин тарафаш кори харидор, реклама кардан аз мо, роӣ кардан аз шумо дӯстон азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар шаҳри Ҳисор, дар шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабӯзи Ганҷрез. ҳамин бовар кунен дӯстон, ҳамин Саудо ТВ да бовар карда ҳар як хонаҳои роӣ мекунанд, хидматдам мегирам. иншоалло ино савдо мешаванд дӯстон азиз. шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабӯз, Ганҷрез. 3.5 сотиқ замин, 2 дархона кардагӣ, калидор дора, документу сатфоиза, ремонт дора, об свет доимӣ ҳай мега. ҳамин хел қайд кардиян дӯстон азиз. чӣ хеле ки соҳибмул гуфт. об свет доимӣ. нархам нархи соз 190,000 сомонӣ ба рубл 1,580,000 рубл. срочна фурӯшӣ, боз савдои хубам карда мешавад. ду хона 3.5 сотиқ замин масоҳат. баъдан дӯстон ҳамин хонаҳотон роӣ карден, адресора бар дуруғ роӣ накунен. мисол ман баъзе хонаҳоро адресаша мехонам, баъд аму комментара мешавад ки бародар чӣ дуруғ мегӯй. чизе ки мо дар соҳибмулк дӯстон роӣ мекунам, ҳамон хел мехонем. можид баъзе хонаҳо свет надоранд, неки мо да менависад ки хонамон свет дора, ё ки обшон тариқи лимит боша, мисол мо да нависонанд ки об свет мен доимӣ. хеле ҳолатҳо мешавад аз аму соҳибмулкҳо мисол гуноҳҳошона биён дӯстон азиз, чунки чизе ки мо да роӣ кунанд, ҳамон хел бояд мо чӣ бихонем. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хона дар ноҳияи восеъ дар кӯчаи Амиршоев. як тамошо кунед ҳамин ҳолат. 4 сотиқ, 3 ҳуҷра, ноҳияи восеъ, кӯчаи Амиршоев. ремонта бинен, медорен зиндагӣ мекунен. хоб хона воқеъ дар маркази восеъ, кӯчаи Амиршоев. срочна фурӯшӣ. мактаб, масҷид, садик, беморхона, бозор ино у қадари дур нестай. мақсад и территорияи кӯчаи Амиршоефа хушту мешиносам худам бача азиз. хоб 3 дархона дорад, 4 сотиқ замин масоҳат дорад. хоб замини назди ҳавлигӣ ҳамин ҳолат 180,000 сомонӣ савдо карда мешавад. нафаре ки хоҳиши харидорӣ карда надорен, ҳамроҳи соҳибмулк масиҳат кунен, маъқул боша бигирем бача азиз. хоб шумораи лайко камай. лайкора по-братски бизанен. ҳаррӯза 70-80% нафаро дар сомонаи мо меҳмон ҳастен. хушомаден. чӣ қадар метавонен Саудо ТВ бо шумо дастгирӣ аз шумо, пешравӣ аз мо.
мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. қисмати беруни квартира тамошо кунен, баъдан дохилашам нишонтон медиҳем. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри душанбе дар гипразем доми 11 мега, якм этаж, ду ҳуҷрага, 52 метри квадратияй. дидем пишти хонара, ҷои боғчаи кӯдакона, ҷои бозикунӣ, парковка, хоб мини полия. хоб нигоҳ кунед ҳамин ҳолат пишти хона қисмати даронша бинед. хона бо ҳамаи шароитош фурӯхта мешавад. документҳо 100%, мактаб садик наздикай, об свет дора доимӣ ҳай, квартира мақсад домай. нархам нархи соз 4 миллиону 990 ҳазор рубли русӣ, 10 ҳазор кам 5 миллион. ба суми тоҷикӣ 1000 сум кам 600 ҳазор сомонӣ, 599 ҳазор сомонӣ ки боз арзон карда мешавад. нафаре ки хоҳиши харидорӣ карда надорен, маромад рақамҳои дастӣ ватсапша гузоштем. худотон боз маълумоти бештарша аз соҳибмулк дастрас бикунем бачаҳо азиз. хоб ҳамин хонаҳои навор мекунем арзанда ба нархошон ҳастанд ё ки нестанд, кадом хона арзанда ҳаст, кадомиш нест. фикротонро нависонда монен. Саудо ТВ ждат мекунад фикрҳои шуморо. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. боз ана боз квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри душанбе калсавои профсоюз ҳамин домда қарор дорад азиз. қисмати фасадша бинен чӣ хел мақсад тайёр кардагӣ. калсавои профсоюз доми новостройка дар 8 ошиёна, ду ҳуҷрагаи 61 метри квадратӣ. қисмати даронош дар видео дар сурат нест дӯстон. аз соҳибмулк талаб кунен. фақат вақте ки занг заден бигӯен ки аз канали Саудо ТВ занг зестам. лифт дора, ремонт коробка, документҳо 100%, мактаб садик наздикишта. нарх 450 ҳазор ба рубл 3 миллиону 750 ҳазор рубл. боз савдо мешавад. маромад занг занед. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри душанбе дар маҳаллаи дарёбод дар ноҳияи фирдавсӣ қарор дорад. пишти хона саседора тамошо кунед хонаҳошонро. душанбе дарёбод фирдавсӣ, ду комната, ду сотих замин масоҳат, ду хонага, баня дар дарунаш, кухни, ҳоҷатхона дар берун. хона дар дарёбод қарор дорад. ай чорраҳаи дарёбод 900 метр дуртар то хонара роҳ масофа дорад. нархи хона 200 ҳазор сомонӣ. мақсад ав хонаҳоша ҳисоб накунем, агар сари ҳар як сотих 100 ҳазор дирис омадастай. маромад боз маълумоти бештарша аз соҳибмулк дастрас бикунем бачаҳо азиз. хоб чизе ки ёфтем, чизе роӣ кардан, чизе ки хоҳиш кардем инсон ҳамаша мондем. далши боз роҳикаргиҳои шуморо ждат мекунему. наворои гарени айпешай. лайкора фақат бичахен, дар канали Саудо ТВ подписаться кунен. фикротонро нависонда монен. кадоме ки то охир мисол тамошо кард, нависа ки тамошо кардам. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунен, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкора монен, максимални подписаться кунен, зиндаву сарбаланд бошед инсон азиз.